Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хушомадин ҳама каса ба канали ман. Хостам шуморо дӯстони азиз ба хости шумо тарзи тайёр намудани пахлавара нишон диҳам. Беҳад бамазза мешавад ва барои дастархони ҳар яки мо зебанда ҳай. Ба мо лозимай 4 дона тухм, 200 грамм сметанаи 20% гирифтаги ма, 1 пачка разрыхлитель, ор тақрибан 3 стакан. Бо ба чашм мебинем. Аввал 2 стакан андозен, баъде ки ками кад бо ҳамроҳ мекунем. Баъд маргарин 250 грамм. 250 грамм фоизш баланд боша бо хубай. Шумо нигоҳ кунед маргарина харидорӣ карданда фоизш дар танаш навистагиай. Баланд боша бо ҳамуқа резона ки хушрӯ мекуна. 3 дона тухма сафедиш аз зардиш ҷудо мекунем. 3 дона зарди тухм барои ҳами тесташ лозимай. 4 дона сафеди тухм барои ҳами безеш дарунаш да қабатошда мекунем. 1 дона зарди тухма барои болои ҳами пахлава мемонем. Бо хоҳиши шумо ай дӯсти азиз ки хоҳиш карда будем пахлава, ина ман барои шумо омода кардам. Ҳатман рецепта барои худтон ягон ҷо нависта бумонем. Беҳад рецепти нағз мебиёяд. Мулоими хеле резонаки хушрӯи мулоимак. Резонаки қоқ намебиёяд. Резонаки беҳад мулоимак ки даҳантонда об меша. Асосан пахлавае ки мо мекунем, мо мавиз ҳарчи мекардем. Лекин асос рецепти пахлаваи ҳами тайёр мекардагие ки ҳастай, дар дарунаш умуман мавиз нестай. Ҳамаш бо чормағз мешавад дӯстони азиз. Беҳад чормағзш бисёрай. Ана ман хостам ки имрӯз барои шумо ана мехел пахлаваи бе мавиза чормағзи холира нишон диҳам. Пеш ман мекардам чормағз қатӣ мекардам, мавиз қатӣ мекардам ҳамроҳ карда дарунашда. Мавиза хеле мебуридам, дутагӣ мекардам майдатар шава гуфта. Ҳозир хостам ки ана мехел ба чормағзи холи нишон диҳам. Зуволара ана мехел шӯридаги мо на сахт на суст гирифта дар холодильник мемонем. 1-2 соат меиста, теста камтар дам мегира. Ана баъд 4 дона сафеди тухма бо 1 стакан пур шакар, 200 грамм шакар мешавад. Ба миксер лад мезанем, каме намакам андохтагиам то сахт шуданша. Баъд як дӯсти азиз ҳавол дода буданд ки бизеи мо сахт намешавад. Аз чӣ сабаб боша, тухм хунук боша, гарм боша, фарқ надорад дӯсти азизи ман. Ҳозир вақти ҳамин шуд, ман барои шумо нишон додам. Тухм хунук боша бо хубай, лекин фарқият надорад. Асос шумо да ҳамин косаи истифода мебурдагитон тозаи бе рӯғани, бе ягон олудаи об боша, қоқи хушрӯ боша ва ҳамин венчикое ки ваяй миксер венчико тоза боша. Ҳамн оҳанои миксер барои лад задан тозаи бе ягон олуда боша, баъд хушрӯ сахт мешавад. Камтар рӯғанӣ боша, ягон камтар тар боша намешавад дӯсти азизи ман. И барои шумо буд, бо барои чанд кас дигарам лозим мешавад ин саволо. Баъд ана мехел 3 зола кардем. Шумо тамошо кунед, як золаш калонтарай, дуюмгиш камтар майдатарай, сеюмгиш средняй. Барои чӣ ки мобайнгиша ман камтар майдатар мондам, тунуки бад мекунам мобайни ҳамин пахлавада. Ман пеш вақт мепухтам, мобайнша пухта мегирифтам. Дар ҳамин духовка аввал мепухтам, ба мегирифтам мобайнша. Бо баъзе вақтам кадагӣ будам, намепухтам, ҳамин хел тунук мекардам, хушрӯ меомад. Фарқ надорад. Вақте ки агар меган ки ҳо мобайни пахлава намепаза, ӯ вақта ҳамун мобайни хамира сахт ғафс мондагиам, барои ҳамун намепаза. Баъд градуси пасттар да мемонем, 190 то 200 градус паст хушрӯ мепаза, даруншам хушрӯ мепаза. Баъд дарунша бинем ма чӣ хел тунуки вай мекунам. Беҳад тунук мекунам. Умуман хел хушрӯ мепаза, намемона хамир. Пахлавара чанд намуд роҳош ҳастай. Анами вақта бо мавизам мекунанд. Ма мавиздор мекардам, барои шумо бемавиз нишон додам ки барое ки асосан пахлава бемавизай. Ҳар рӯз як рецептҳои нав мебурояд дӯстони азиз, ҳар рӯз як чизҳои нав мебурояд. Ман барои шумо ҳаракат мекунам ки нишон диҳам бо тарзи осонша. Ана ин мобайнгишай, бологиш бо камтар калонтар мебиёяд ай золара. Агар ки боварӣ накунен
ки яке хом мебиёяд, шумо дуюмги лист ани мобайингиша пухта бигирен. Пеша ки як 2 минута мепазад дар духовка. Мемонем мегирем, камтар сурохӣ мекунем ба вилка. Роста ки хушрӯ мебиёяд 4-5 мепазем мегирем. Баъд дар мобайни ҳамин мемонем якумаш хамир, дуюмаш пухтагиша, ҳамун пухтаги барои мобайнша, баъд бологиш бо хамир. Анам хе бизе, чормағз ва бо ҳамун хамир. Мешавад ки дар даруни ҳамин бизе чормағза ҳамроҳ кунем. Мешавад ки бе бизе ҳамроҳ кунем. Ба 2 қисм тақсим мекунем бизера ки тагу болода ҳар душда хе баробар бираса. Хамирмон беҳад мулоима ки хушрӯай дӯстони азиз медава. Бинен худаш чӣ хел хамири мягки омадагиай. Духовкаро аввал баланд монем, камтар тасп гирифт духовка, баъд пастиш кунем 190 градусда монем бо хубай. Ҳами хел хушрӯ пухта меиста. баъд ҳам хел туғрӣ мекунем. Як дона зарди тухма бо як қошуқ шир ҳамроҳ карда болошда мешакем. Ҳамаи болошда як дона хушрӯ мераса. баъд сурохӣ мемонем дӯстони азизи ман бо корча. Намебирем ки баъди пухтан баъд мебирем. Вақте ки буриден баъд тухмо мепаза дам мекуна, буромадан мегира ҳар ҷош ки ҷоеш ки қола борӣ мемонем да. Хеле намебирем, сурох намекунем ки баъд тухмош мебурояд, безеб мешавад. Пай мемонем фақат, тамом. Пайи корча дӯстони азизи ман. Корчаи на он қадар тез қатӣ кунем ки дарав мебира хамира, баъд безеб мешава, хеле мебурояд ҳар ҷош сафеди тухм. Анам хел чормағзора болошда мечинем. дӯстони азизи ман беҳад бамазза мешава. Тайёр кунен. Лайка фаромӯш накунед. Фикрҳои худтона дар комментария нависем. Рекламаҳоро то охириша тамошо кунед. Ҳамаш барои шумо азизони ман. духтарони меҳрубон, занҳои азиз, ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунам дар компания Faberlic. Беҳад компанияи бо нуфузай. Ширкати Faberlic барои ҳамаи мо анамихел шансҳо додагиае ки мо аз хона набаромада кор кунем, соҳиби ҳамаи чиз мешавем. дӯстони азиз, шумо бовар намекунед. Вақте одам барои худаш бовар накард, барои пешравии зиндагиш агар кӯшиш накард, ҳеҷ чӣ намешавад. вақте ки аз худат боварӣ дорӣ, кӯшиш мекунӣ, ҳамаи кор аз худтон вобастагӣ дорад. дӯстони азиз, натарсида, ягон забони дигар лозим нест. Ягон хондани диплом, мисол диплом боша, ягон донишгоҳ бояд тамом карда бошӣ, хеле чизо лозим нест. Фақат занҳое ки бекорен, анам ёда бо хубае ки барои худтон мардакон намемонанд ки биромада ягон ҷо кор кунен. Барои шумо ин як шанси беҳтаринае ки дар хона нишаста шумо кор мекунед. дар се каталог аллакай старший лидер шуд муҳаббат. Шумо ҳам метонед дӯстони азиз, ҳама метавонад ин кора карда ва наставники беҳтаринам ёфтанаш қинай. барои шумо муҳаббата пешниҳод мекунам бо ҳамроҳш кор кунед. сирри ки дар се каталог чӣ хел старший лидер шуд шумо да мефаҳмона. ҳамроҳш кор мекунед, корро пеш мебарен ва чизое ки ҳозир дар каталог скидка омадагиае харидорӣ мекунед. чизҳои лозимаи рӯзғортона ҳам тӯҳфа мегирен, ҳам бонус, ҳам маош. ин беҳтарин шансе барои шумо занҳои меҳрубон. нависен, дер накунед. регистратсия ҳама обучения бесплатна барои шумо мефаҳмона. аз мағоза ки хариден ин хел тӯҳфаҳо нестай. кор кунед, дер накунед дӯстони азиз. духтарои азиз, ина 1 стакан камтар шакарай ва 1 стакан ҳамик шакар бо камтарак обай. баробар намеандозем. бинен оба меандозем. вақте шакар ки ҷӯшид бо бисёртар меша обош. ё лимон ё лимони кислота ҳамроҳ кардан дар корай. ман умуман ягонташа ҳамроҳ накардам дӯстони азиз. анаме хел ҷӯшид, 1 қошуқ асал ҳамроҳ кардам, тамом. баъд гармогарм дар болои ҳами пахлаваи пухтагӣ баъди пухтан мебирем, мешавем, баъд мегирем, мешакем дӯстони азиз ҳамаи ҷошда. агар ки шумо нахоҳед қандо бо ҳамхали тайёр кардан, шумо метавонед асал, оби набот, асала болошда мешакед, баъд дар даруни духовка мемонед. ҳамаи ҷошда хеле сист ки шуда, ҳамаи ҷош олудаи асал мешавад. вақте ки асал ғафс боша,
агар ки оби набот боша ҳамихел ҳамаи ҷоша мешакен беҳад хеле блестящи хушрубо мешавад. ман хостам ки худам тайёр кунам. нам хеле оби набот борӣ и сиропи хонагӣ. набинед ҳамихе гармогарм тез да мешакӣ. хунук накарда дӯстони азиз. ина тайёр шуд. ҳозир листа мебурорам. анам хел гарм тез бурида болошда мешакам. нам хел сипсар хаки хушро омадак. ина чанд хай ки ҳунар доштам барои шумо нишон додам. фаҳмондам ки анамихел шуморам бикунед. и гӯё фаҳмондану тарзи пухтани май дӯстони азиз. ман ҳамақа метонистам барои шумо пешкаш кардам. боз як намуде ки мекардам пеш мавиздор ӯ хелам мешавад. хай кадоме ки чӣ хеле ки бихоҳам. ман хостам ки ҳамин пахлаваи оригиналша биёвам рецептша барои шумо пешкаш кунам ки ҳамихел як ширинӣ ки беҳад ҳамихел дар даҳани одам об мешада. лаззатш нотакрорай. ина тайёр шуд. бисёр шудагия иҷода ман камеша гирифтам нишон додам. як лист хела ба баракатай. як маъракара мегзаронен, як зодрӯзда мекунен. ҳамин хелам ки карден хела мебара. беҳад бо лаззати бо баракат. ина дӯстони азизи ман тарзи тайёр намудани гӯштбироне ки жарини картошка қатӣ мекунам. ман гӯшти свежи буд. хостам ки камтарак хеле гӯшта қатӣ бо картошка жарид када камтар пиёз, болгарӣ ва помидор ҳамихел дам андозам бе об бе ҳичи соки помидор қатӣ. гӯштбирони овдор камакак бикунам. сару сима будам. авқоти сару сима хостам барои шуморам нишон диҳам. бо барои як хел одамо меша ки баъзе одамо лозим мешава рецепт. вақте ки анамихел жарид кардам гӯшта сирх кардам рӯғанаш бисёртарай. баъд камтар рӯғанша мегирам, картошкара ҳамроҳ мекунам, камтар жарид мекунам. рӯғана бисёр ки андохтагим рӯғана бисёрша мегирам ба камтар мемона. баъд пиёз, болгарӣ ва помидора ҳамроҳ карда камтар намак мепошам. як бор ду бор таф метиҳам, мекобам камтарак. баъд кришкаша мепӯшонам. паст мемонам. анамихел майда сокш буромада меҷӯша. картошкаша ҳамихел камтар аммо рӯғанаш бисёр буд. ам вақт жарид карда будам. баъд ки рӯғана гирифтем боқимонда маҳсулоташа андохта анамихел соки худаш мебурояд. беҳад авқоти тезпаза ки бо лаззатай. намихел дӯстони азиз шумоам тайёр кунед. вақт кам дошта бошен анамихел беҳад саросимагида кормона осон мекунад. имрӯз камтар харид кардам аз фикс прайс ва аз бозоре ки калон мо рафтем харидкунӣ гӯшт амҷа мерем мехарем. барои зайнабҷоне намихе аз фикс прайс пластилин гирифтам. беҳад нағз мебина. баъд ҳамаи ҷура ҷазир мекуна. бо гӯдак ки гап зана ки амхе чиз бигирим ҳеҷ вақт негуфта наметонем.
бо мегирем ки ози каникул буд хонада. Инами хел ҳавлурам IFX Price гирифтам. И ҳавло маҳсулоти Қазоқистон хичай. Ана и коврикам аз ҳами Fix Price гирифтам. И барои қошоқ, барои ягон пасуда мешуви, ягон чи да тагиш мемонӣ бе ҳар чизи нағзай. Якта блокнот худамда гирифтам дар кори чиз. Баъд иҷода бо дафтар гирифтам гудакода. Аз Fix Price нам ядучи гирифтем. Хеле бисёр чиз нахаридам. Баъд инай бозори калон, зелен, хеле чизо бо гирифтам. Пекинский капуста гирифтам. Инаи ҳавлорам ай Fix Price гирифта будам. Хеле колбаса, мусулманский колбаса ва хеле чизои даркорӣ ки дар бозорай ай уҷа гирифтем. Подирин гирифтам, чеснок, хела чизои рӯзғора, гӯшт гирифтам. Ам бозори калон бирем, ҳама вақт барои гӯшт мерем уҷа. Хеле супермаркетҳои наздикакда барои хеле ҳаррӯза харидорӣ кардан мегирем. Дору гирифтам гудакода, касал буданам. Хеле витаминои чиз гирифтам. Союзный витамин гирифтам, Revit, Undivit, ам хеле витамино гирифтамшон. Ҳай камтар бо мева гирифтам. Лимонои Ташкент гирифтам. Ба наздикӣ аз Тоҷикистон оварда будан. 2 кило лимон заказ карда будем. Лимон морoi када будан. Беҳад лимонои ватан бамазза ҳай. Наҷоз бо Ташкент гирифтам. Замороженӣ кардам да морозилник, хела бурдак лимоно. Оли тамом шуд, бояка харидем лимон. Ам хеле витаминои барои саюзӣ, барои кӯдако бақувват кунашон. Дар зимистон бисёр ами касал мешаванд. Инам хеле кам тарак хариди мо буд, дӯстони азиз. То охири навор касе ки ҳамроҳи мо буд. Саломат бошен. Худованд нигаҳбони ҳар яки шумо боша. Пасудое ки дар Тоҷикистон мебиёрам пеши дому фурӯхтанда. Очам пасудаора харида худашда мада сиёмка када роӣ кард ки намиё нархошда меарзам. Айқа харидам. Ҳамаи намиёра 1200 сомонда. Хайқа бад нестанд, мешава гуфтам биё ман нишон тиям. Ҳама бубинанд ки хеле нархҳои нағз қати мебиёранд мефурӯшанд. Хай чизош нормальное качествоша, хай супер нестаи мешава. Ба ҳар ҳол да ҳамин нархаш меарза ба фикрам. Ҳайна набори дег будай 4 тага бо ина блинчикпазаки электрикӣ, якта инахе блендер, миксер, пилисос. Инам қа чиз. Набори деги 4 тага. Ҳай пилисосшам мега хушрӯ кор мекуна. Ами 4-5 чиз дорада. 1200 сомон. Миксерам дора. Блинчикпазак 5 дона чиз. Хайқа бад нестай.